тамошобино боз ҳам вива парфюм омадагием бинои Корвон Сити бозори Корвон духтарако нигоҳ кунед ин ами нуқтаи савдо плакатчона диден новинкаи хушро овардаган баъд боз ҳам акция ранги ҳар вақта аксияи беҳтарин доранд ҳатман биёен духтаро ина бори дигар такрор мекунам ҳар он чизе ки нами лесницашон дастай ку 5 сомон ай бовар мекунед 5 сомон ҳама чӣ доранд мана марҳамат 5 сомон кадо меша мекунед биёен ина 5 сомони тушу тену подводкаву помадаву хулас ҳама чӣ дорад 5 сомон ай марҳамат беҳтарин имконият дар вива парфюм шуморо интизорай нигоҳ кунед духтарако дохилда боша ина плакатчон калидоршон боша ҳамаш 10 сомони ая оз ҷудогона бо ман навор мегирем шумода нишон метам ҳатман як бора как борои новинкашона бинед хайлайтрои фасон бижутериёи хушро хулас ҳамаи ҳамин 10 сомон ай ҳар он чизе калидор даст 10 сомон ай дар дохил бошад нархҳо ҳар хелае дохили дуконда бошад нархҳо ҳар хела тамошобино биёен ира бинедам қабуракои фасон омадагиай вива парфюм да духтарако ино помадои увлажняющая барои лаба сухой накардан беҳад хушрӯй ай болои помадаям агар карден хеле блеск месия чанд тавай дорада чанд асветка кенам хе фасонак дора марҳамат касседа дар корай 5 сомон марҳамат духтарако 5 сомон бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон Сити якум ошёна вива парфюм нигоҳ кунед духтаро инамино ҳамаш ваяна блесклягуван марҳамат помадои фасони оваки инака седа дар кораи нархҳошон 5 сомони беҳад интихоб зиёдай 5 сомон а рангдороша агар хоҳен ина инош мисол бо ранг дора на расветкоша бинен чанд намудай манаи сердечкоям ҳастай бинен чақа хушрӯчая 5 сомон ҳар он чизе ки надидестен 5 сомон инаи қисма биненда духтарако блеск дорошам ҳастай помадои матви дар кораи блеск дар кораи овиш дар кораи хулас ҳама намудуш ҳастай ина матвиёша бинен чақа хушрӯ будай мана инамиам зуроям қастои кай духтаро нархаш ҳамагӣ 5 сомон ва ира бинен интихоб ту ҷара ҳамаш 5 сомия интихоб хеле ва хеле зиёдай метавонен дархост кунед бо ино ду тарафана чихе наф 5 сомон да нигоҳ кунед ҳам жидки помада мегиред ҳамин сахтакояйку ина беҳад фасон нархаш 5 сомонӣ бинои Корвон Сити вива парфюм як мошёна доставка доранд инстаграми хичонам мемонам духтаро будроен подписаться кунед тез новинкаошона аз уҷа хабар гиред ҳамаи инамино барои ламинировать кардани миҷаву қошая марҳамат ина касседа дар кораи бинен чихе хушрӯ хе ҷидо фасони бад меиста беҳад хушрӯ ҳамаш медонен чанд сомай 5 сомони духтаро бори новинка марҳамат касседа дар кораи 5 сомон ира бинен чихе интихоб зиёд омадагиай 5 сомон бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи вива парфюм ҳар он чизе ки духтаро ина ё 5 сомонашай ози бо дохилда бо 10 сомашам ҳастай хоҳен ина 5 сомаша дархост кунен дастафкатон кунанд хоҳен 10 сомона доранд 10 сомонаша равонтон кунанд хулоса чизе ки да ина милесница ҳастай ку ина тенам ҳастай таналиам ҳастай собунам ҳаст ҳама чи ҳаст ҳамаш ина тушу подводкаву ҳамаш 5 сомонай марҳамат духтаро доставка доранд биёед духтаро нигоҳ кунен новинкои фасон база под макияж духтаро ира мекунен ай болош танали мекунен беҳад хушрӯ меиста лекин агар шумо на ин моделша кунен агар духтаро ино да таналкаям дар кор неста ами базаша истифода мебарен пудра мекунен аҷоибот меиста стойки 24 саат меиста беҳад фасонҳои марҳамат матвияи нарх бошад шок 5 сомон акса рафтестай ҳамин новинкора ҳамаша 5 сомонӣ кардагиана ин эҷара я буракак нигоҳ куненда чихе интихоб зиёдай ҳамаям ино базаян эни болобдагиё чиян база бо солнцезащит медоштаяй спф доштай дидена духтарако ё таналиян ана эҷада бо таналиё ҳастай ина чизе ки мегирен духтаро нархаш 5 сомон я буракак амира кушо ҳамин шири хара бисёр гап мезананд ку и танал нишая и таналкаш будай духтаро бисёриё кремиями хара гап мезананд чомния ина марҳамат дар кортон боша бисёриё эффект загар мехоҳанд мана марҳамат дар кортон бошад биёед 5 сомон бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи вива парфюм эҷада нигоҳ кунед инами духиёра дестин 5 сомон ай духтаро
помадкаи қош духтаро ина тёмна коричневый ранге ки бисёриё мепурсанд марамат акция шудагай 5 сомон дар Viva парфюм беҳадам хушрӯчай вайшам аста кисточкаш кати айхдаш ми якта мегирен хеле истифода мебарен марамат каседа дар курай духтаро 5 сомон шудагай биёен бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи Viva парфюм нигоҳ кунед да духтаро чихе Viva парфюм да новинка бисёр омадагай ҳамаи ҳамино 5 сомонай иҷа тушам аст помадаям астай духиям астай хулас ҳамаи чӣ доранд 5 сомон ҳамагӣ кушонои фасон омадагиаи тамошобино ҳозир нишон метиҳам дар хам катибо будая беҳад хушрӯ як ду бинен духтаро акция шидагиай хушрӯ мечина рура руда хушрӯ меистада мана марҳамат касседа дар кораи нархш ира бинен чиқа хушрӯай акция шидагиай 10 сомон беҳад фасон дидена барои ами гармӣ сабукак будай дидена духтарако касседа дар кораи губкаш да кришкашай бинен чиқа удобни яки хушрӯвак нархш ҳамагӣ 10 сомон анамхе коробочкодай як ду дора марҳамат нигоҳ кунед духтаро Viva парфюм омадагием ҳар он чизе ки нами калидор да мебинен 10 сомонай диден бижутериёи фасон инамҷа 1000 намуд таналниай ҳамаш хушрӯай 10 сомонай биёен бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи Viva парфюм ана иноям кушона на мана марамат ёшам чанд намуда кушонои фасон ино бо бӯи хушрӯ доштиян инишам кушон будая мана ҳамё ҳамаш ҳозир 10 сомонӣ шудагиай духтаро дар кортон боша нависен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен хитон биби кремои фасон омадагиай тобистона варианти тобистона и тональни сабука ки хушрӯи дохилишда SPF дора увлажнения мекунад защита дора хулас ҳаматарафаи 6 в 1 тамошобино навистагиай на бо бинен чихо зурай ё ҳози акция шудагиан бо бошонам қа хушрӯай ира бинен иҷада фиалкаш астай алоиш астай шафтолу ина гулакш астай фиалка хулоса нархошон ҳози акция шудагиай 10 сомон каседа дар кораи SPF дора намесӯзона офтобда каседа дар кораи марамат нависен доставкатон мекунанд иҷа Viva парфюм мағозаи Viva парфюмай бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна нигоҳ кунанда буракои хушрӯ бисёр доранд як буракак аҳамиятен ҳар он чизе ки нами калидор дайко ҳозир ҳамаи ҳамира акция эълон кардагиан ина лазурде 10 сомон тенои фасон 10 сомон кремои хушрӯ 10 сомон хулас ҳамаш 10 сомонӣ омада наметонен нависен шуна доставкатон кунанд ана ин намуд шампуно акция да афтидагиан тамошобино марҳамат каседа дар кораи калоношая хушрӯ беҳад фасон нархш 10 сомон чанд намуд бай дорада запах дора марҳамат ира бинен беҳад хушрӯ 10 сомон кадомша мегирен 10 сомонӣ ина биёен Viva парфюм хендер шолдершам ҳастай клеяршам ҳастай ҳамаш хулас 10 сомонӣ мана инҷа женскиёшам аста клеярои хушрӯ доранд 10 сомон бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон Сити якум ошёна мағозаи Viva парфюм тамошобино ҳар он чизе ки дидестен кунем ҷада ҳозир 10 сомон шудагиай акция кати ина нигоҳ кунен SPF-ои зур доранд бисёриҳо ина зелёни чая мепурсанд ку чизоша ира бинен да иҷа ҳастай 10 сомон шудагиай марамат бижутериёи фасон доранд хулас хайлайтеру тену дигару дигар ҳамаи ҳами ина дезодоранту антиспиранту хулас ҳамаш ҳастай 10 сомон страничкашонам отметить мекунам бидроен бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунем намихе краскаи қош оригинал дубайски омадагӣ будай Viva парфюмда ҳам коричневиш ҳам сиёҳша и овакаш дурунушдай та юрак мегирен якҷоя мекунен истифода мебарен гарантияш ка духтаро зури бад будай 12 рӯз чихи наз 12 рӯз тои ки дошт будай қариб 2 ҳафта хулоса нархш акция шудагиай 20 сомон мана марамат каседа дар кораи 20 сомонӣ биёен харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон мекунанд ира бинен чихи бисёр омадагиай як бор навор доштем тамом шид дига наёфта будан ина омад бори нав касе да нарасид биёен бозори Корвон Viva парфюм мағозаи Viva парфюм бинои Корвон Сити якум ошёна дая баъд нигоҳ кунен анахе спонжикои фасон чанд сомай хушрӯ ҳама чӣ дора 20 сомон тамоми намудуш ҳастай инош чи 10 сомон марама дар кортон боша биёен иҷада бинен да ҳама чӣ ҳастай
ам хел спрей депилятор ҳастай духтаро оригиналаш дар Viva парфюм марҳамат каседа дар корай гарантияш катя и биёед харидорӣ кунед духтаро акция рафтестай нархша 30 сомон кардагия на 40 сомон буд оригиналош ҳозир 30 сомон шудагия ази 15 сомау 10 сомашам ҳастай леки оригинал дар кортон боша ина 30 сомон шудагия дархост кунед агар я эффект натия ку гарантияш кати қабул мекунанд возврат мегиранд пултона метиҳанд марҳамат биёед ёки дархост кунед се намучая марҳамат беҳад фасон депиляторои хушрӯ дизодорантиян спреян мана 30 сомон якм сортуш бозори Корвон мағозаи Viva парфюм ҳами бинои Корвон ситида якм ошёна даян ма чанд бор шид аз берун нишон метим биёед ина ҳама чишон арзонай ай 5 сома борошон сар меша бовар кунед хушрӯи бадай ина дохили мағоза бошад ҳар он чизе мебинен бори оригинали якм сортай бинен тена меёбен мисол таналниҳои фасона меёбен аз 5 сомон сар мешавад таналнишон то ина мехе таналникҳои қиматӣ хулоса брендови бороям доранд мисол борои арзонам доранд шумо вобаста ба ному чизе ки мехоҳед метонед омада харидорӣ мекунед духтарако бисёри бад хоҳиш кардан инами палмалифҳои дубайски оригиналша марҳамат Viva парфюм да тамом шуда буд бо омадай бори нав қабул кардиян идаф барои шумо 30 сомон акция кати марҳамат 38 мефурӯхтанд ҳозир 30 сомонӣ каседа дар кор нигоҳ кунед чанд буш омадагиай беҳадам хушрӯ ибора бисёр мегиранд ба дархост бисёр шуда буд тамом шуда буд ина бо омадагиай успед кунед дубайски оригинал 30 сомон бозори Корвон бинои Корвон сити якм ошёна мағозаи Viva парфюм доставка доранд иҷада дигар намуди дезодоранту шампуну дигару дигар чизоям беҳад зиёдай ба нигоҳ кунед арӯсакҳои хушрӯ агар шумо барои домод барои хитон мисол сабат гирифтанӣ бошед иҷада сабат тайёр мекунандтона тамоми намуди сабатҳо ҳастай баъд косметикаҳои Viva парфюм бовар мекунед ай 5 сомона сар меша дар 5 сомон шумо тенам меёбен тушам меёбен помадаям меёбен ҳамаи чӣ меёбен дар 10 сомонаям анам хел хулоса ҳар он чизе ки дохили магазинда ино бо нархҳо ҳархелая борои брендан леки борои арзонтар хоҳен доранд ира бинен чихе интихобшон зиёдай аз як дезодорант 1000 намуда ина бинен ваёшам бальзамошам шампуношам гелам чизе хулас дар кораи хушрӯ биёен аз наздик бинен харидорӣ кунед баъд инчунин духтаро духӣ мепурсен духиҳои фасон доранд ки тез акция кати пешниҳод мекунанд ина нигоҳ кунед спрейҳои фасоне ки бамбукай ку бисёриё мепурсанд иҷада ҳастай хушрӯвош дархост кунед дар как доставкатон кунанд страничкашона дар инстаграм вай мекунам мемонум ҳатман будроен подписатсия кунед духтаро Viva парфюма борои новинка тез мебиёяд дар страничкаи худшон бо бинен